салом ба мухлисони Барселона. Нимовзадгари Барса Френки де Йонг ҷои худро дар даста пайдо накардааст ва дар бошгоҳ мақсади ӯро ба фурӯш гузоштанро доранд. Ҷароҳати Ансу Фати хеле вазнин аст ва ӯ бояд ҷарроҳӣ шавад. Худи бозингар барои ҷарроҳӣ шудан розӣ нест. Усман Дембеле барои аз бозиҳо маъруф шуданаш ва ба ҳайат шомил нагардиданаш Барселонаро ба додгоҳ кашида метавонад. ҳомии ҳуқуқи футболбозон Диего Ривас шахсан ба Дембеле ваъда додааст ки барои ин кор ба ӯ кӯмак мекунад. имрӯз дар бораи ин хабарҳо пурра гап мезанем. дӯстон, барои дастгирии канал ва пешрафти мо ҳамчунин тез баромадани видео ба мо кӯмаки шумо лозим аст. дар ҳар як видео лайк ва комментария мондан он қадар мушкил нест барои шумо, лекин барои мо ин як мотиватсияи калон хоҳад буд. акнун дар ягон ҷо баъз дур шинед, мо бошад сар мекунем. дӯстон, футбол то ҳол мухлисонро ба бозиҳои ҷолиби диданӣ хурсанд дорад ва як қатор тоб рақобатҳо моро интизор аст. Арсенал дар майдони худ аутсайдер Бёрнлиро интизор аст. Ливерпул ба меҳмонии Кристал Пэлас меравад. дар бозии марказии АПЛ дербии лондонӣ байни дастаҳои Челси ва Тоттенхем баргузор мегардад. дар Италия бошад аз ҳама бозии деринтизор байни Милан Ювентус мегузарад. оё туриниҳо метавонанд серияи бубарори худро идома диҳанд? тамошои бозиҳоро бо 1x метавонед ҷолибтар кунед. регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз томи гӯшаву канори дунё, вале аз ҳам муҳим бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди Барсатижи. ссилкаи бозӣ дар комментария. ба ҳама муваффақият. Френки де Йонг то ҳол ҷои худро дар Барселона дақиқан пайдо накардааст. нимовзадгарони ҷавон Нико ва Гави мавқеи дахлнопазирии Френки де Йонгро дар ҳайати асосӣ бекор карданд ва рақобатро барои ҳайати асосӣ хеле пурзур доранд. дар бошгоҳ бисёриҳо аз фурӯхтани Френки хеле шод хоҳанд шуд, вале аз муваффақиятҳои ӯ дар дастаи наваш ва ба сатҳи пешинааш баргаштани ӯ метарсанд. Френки де Йонгро ҳамчунин васкунандаи Серхио Бускетс бо маблағи 75 миллион евро хайрдорӣ карданд, вале ба хотири ба имзо расонидани Эрлинг Холланд то 20 варианти фурӯхтани ӯро низ меомӯзанд. бешубҳа Френки футболбози боистеъдод аст, вале бозӣ кардани ӯ дар ҳайати асосӣ аз машҳур будани ӯ вобаста нест. ӯ бояд қадаме барои пешрафтии худаш бигзорад. баъди баргаштани Педри ба ҳайат, аллакай рақобат байни 5 бозингар дар 3 мавқеъ меравад. Педри, Серхио Бускетс, Гави бе ягон монеа бояд дар ҳайати асосӣ бошанд. Нико ва Френки барои ҳайат мубориза мебаранд. Гави бо вуҷуди 17-сола буданаш дар бозӣ бо Реал Каземиро сарфарои ӯро нарафт ки ин кори осон нест. дар 25 бозии имсола Френки де Йонг 1 голу 2 партофти головар дорад ва дар муқоиса ба мавсими гузаштааш хеле кам аст ки 7 голу 8 партофти головар дошт. аллакай дар тамринҳо футболбозон шӯхиро сар карданд ки дар даста ду футболбоз бо насаби де Йонг аст. як тояш даркорӣ аст, як тояш нодаркор ва нодаркораш айни замон Френки мебошад. Ансу Фатиро машвара дода истоданд ки ҳатман бояд ҷарроҳӣ шавад, вале худи футболбоз комилан барои ҷарроҳӣ шудан муқобил аст. Фати аз таҷрибаи ҷарроҳӣ шуданаш бори охир сахт метарсад, зеро баъди ҷарроҳӣ бояд 4 моҳ аз футбол маҳрум мешуд, аммо баргаштанаш 11 моҳ давом ёфт. эҳтимолан Фати барои ҷарроҳӣ шуданаш розигӣ медиҳад, зеро наметавонад ба хотири саломатиаш ва карьераи ояндааш бо ҷароҳатҳо бозӣ кунад. мулоқоти охирини Фати ва аҳли оилааш барои ҳал кардани ин масъала дар рӯзи душанбе гузошта. аз 3 то 5 моҳ аз тамринҳо иштирок дар бозиҳо маҳрум мешавад. агар ҷарроҳӣ нашавад, баъди 1.5-2 моҳ барқарор мешавад, вале риски боз ҷароҳат бардоштанаш хеле зиёд аст. бошгоҳ ба ӯ машвара дода истодааст ки барои ҷарроҳӣ розӣ шавад ва ӯро яке аз беҳтарин ҷарроҳони Аврупо дар Финландия, доктор Лассе, ҷарроҳӣ мекунад ки 2 маротиба Дембелеро ҷарроҳӣ карда буд. Фати барои ҷавоб додан 2 рӯз муҳлат талаб кардааст. ба фикри шумо Фати бояд кадом роҳро интихоб намояд? ҳатман фикрҳои худро дар комментария нависед. Диего Ривас, ҳомии ҳуқуқи футболбозон дар Испания иброз намудааст ки ба Усман Дембеле барои ба додгоҳ кашидани Барселона дар сурати муроҷиат намуданаш кӯмак намояд. ӯ гуфтааст ки ягона коре ки футболбоз бояд анҷом диҳад ин тамрин кардан аст ва агар барои идома додани шартнома ба ӯ фишор оваранд ва ӯро аз иштирок дар бозиҳо маҳрум кунанд, маълум мешавад ки хилофи қонун ва ҳуқуқҳои ӯ иродаи Дембелеро шикаст доданианд. мо бо агенти Дембеле дар алоқаем ва дар сурати фишор овардан ба ӯ мо омодаем ки ҳамаҷониба кӯмаки худро расонем ва додгоҳ муайян месозад ки кадоме аз ҷонибҳо ҳақ аст. дар кадом асос ҷониби Ривас Барселонаро бо Дембеле ба додгоҳ мекашад, ман намедонам. худи Ривас ба забони ҳол гуфта истодааст ки ягона коре ки футболбоз бояд анҷом диҳад тамрин кардан аст. Дембеле тамрин дорад бо даста? Дорад. руш сиёд бо тамринҳояш ки дар як моҳ 32 рӯз ҷароҳат дораду дар бағали тайбун аст. барои тамрин маошашро фас мегирад ку? Мегирад. тамом, нуқта гузошта шуд. додгоҳ подгоҳ дар кор нест. агар хави хоҳад ӯро дар 15 сония мондан то анҷоми бозӣ ворди майдон мекунад ва баъди 2 қадам
қадам довар бозиро хотима мебахшад. Метарсанд ки дар ҳамон 2 қадам боз то моҳи июн ҷароҳат набардорад ва алафи майдонро ба додгоҳ накашад. Дембеле фикр намекарда бошад ки агар то моҳи июн бозӣ накунад, дар чемпионати ҷаҳон Мусо Сисоко ӯро дар ҳайати мунтахаби Фаронса ҷой мекунад ё ин ки Диего Ривас бо додгоҳи Испания ариза менависад. Ман фикрам Дидье Дешамро ҳам ба додгоҳ мекашанд. Чӣ бало? ба ҳамин том дӯстон боварӣ дорам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. Дар ҳамон ҳолат Барселонаро дӯст доред ва канали Барсатижиро дастгирӣ кунед. Дастгирии шумо пешравии мо. Бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. Хай бачаҳо, дар паноҳи Аллоҳ.